Духтари ман, духтари ман, зеби Душанбе дорад, чорум панҷум этаж. Иншоалло, духтарам, ман мегирам, мерам Душанбе. Баъд Шаҳло меояд хонаи ҳевараш. Агар хуб, ки як рӯз бесабрам. Хуштоман ма дигар худо метаи хонаи духтарам гуфта меояд, ба ҳафтош дигар хомӯш мекунад хонаи куча. Авача гудак бурума сайковара дар зина. Эй Худоҷон, хубае ки дар подъезди баланд бошам, дар макод монам, ай дӯстаи авлоди зан. Дар номи холаот бумбурум, якта бошак, дута бошак, шукронаашон се, чорта ва ҳафт, ҳашта хонаи дигар доранд. Яке мебини, дар сарошон намоли Шабнами Сурайё айдар медроян. Охи, дар бузургиш бумбурум, ҳамин шаҳр нисфеда мега, дар 4 сомон медора, қади 20 сомон мехӯра. Бо маҷбурам бирам гӯшт бихарам барои авлодоё. Чандта ҳама авлода ятат хубанд, ки дар ҳамин ҷамъият ширбиринҷи гарсуз мехӯрам, меравад, ҷунуб салом мешавад.